аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов. ҳикоёт ва ҳикматҳо аз маснавии маънавии Ҷалолуддини Балхӣ. се мусофир ва ҳалвои ширин. як ҳикоят бишнавин ҷои писар, то нагардӣ мумтаҳанан дар ҳунар. он ҷуҳуду муъмину тарсо магар ҳамраҳӣ карданд бо ҳам дар сафар. бо ду гумраҳ ҳамраҳ омад муъмине, чун хирад бо нафсу бо оҳармине. се мусофир, як мусалмон, як яҳудӣ ва як масеҳӣ шабҳангом дар корвонсаро манзил мекунанд. ҳаво сард шуда ва барфи фаровоне борида буд ва мусофирон маҷбур буданд муддате дар корвонсаро бимонанд то роҳ боз шавад. шахси накӯкоре чун донистон мусофирон гуруснанд ва чизе барои хӯрдан надоранд, ҳалвоеро ба эшон ҳадия дод. мусофири мусулмон гуруснатар буд ва мехост ҳамон шаб ҳалво хӯрад. аммо ду мусофири дигар пофишорӣ карданд ки сабр мекунем ва ҳалворо фардо субҳ мехӯрем. ҳатто бо пешниҳоди тақсим кардани ҳалво ва ин ки ҳар кас бо саҳми худаш ҳар чӣ мехоҳад бикунад мувофиқат накарданд. он ду алайҳи мусофири мусалмон муттаҳид буданд ва ӯ чорае ҷуз таслим надошт. буд мағлубу ба таслиму ризо, гуфт самъан тоатун асҳобуна. пас бихуфтанд он шабу бархостанд, бомдодон хишро оростанд. рӯй шустанду даҳону ҳар яке доштанд дар вирд роҳу маслаке. он гоҳ яке аз онон гуфт, ҳар кас хоберо ки шаб дида бозгӯяд, ҳар ки хоби беҳтаре дида буд ҳалво барои ӯ бошад. ҳар ки хобаш беҳтаринро ӯ хувард, қисми ҳар мафзулро афзал барад. он ки андар ақл болотар равад, хӯрдани ӯ хӯрдани ҷумла бувад. ибтидо марди яҳудӣ хоби худро гуфт, мусоро дидам, ба дунболи ӯ то кӯҳи Тур рафтам. ҳар се, ман, Мусо ва кӯҳи Тур ғарқ дар нур шудем. аз тобиши хуршед таҷаллии ҳар се соя аз миён рафт. яҳудӣ ба тафсил аз мукашшафати ирфонии худ дар кӯҳи Тур ва ҳамроҳии Мусо сухан гуфт. пас аз он марди масеҳӣ ба сухан омаду гуфт, дар хоб масеҳро дидам. ман шудам бо ӯ ба чорум осмон, марказу масвои хуршеди ҷаҳон. худ аҷабҳои қилои осмон, нисбаташ набвад ба оёти ҷаҳон. навбат ба мусулмон расид. ӯ бо ҳолати тамасхуромезе ки ҳокӣ аз огоҳӣ ба дуруғии он ду буд гуфт, дар хоб муҳаммад салаллоҳу алайҳи васалламро дидам. пас маро гуфт, он яке бар Тур тохт, бо калими ҳаққу нарди ишқ бохт. вон дигарро Исии соҳибқирон бурд бар авҷи чаҳорум осмон. он ду ба авҷи афлок расиданд ва ту қариб афтодӣ. эй вомонда, бархез, ҳамон ҳавлоро бихӯр ки лоақал шикамат сер шавад. ман ҳам бархостам ва он ҳалворо хӯрдам. вақте ҳамсафарони дурӯғпардоз дарёфтанд ки марди мусалмон нимашаб бархостааст ва ҳалворо покиза хӯрдааст, тасдиқ карданд ки хоби ӯ ба ҳар ҳол аз хоби онҳо бартар будааст, зеро ки он на хоб балки бедории воқеӣ буд. пас бигуфтандаш ки валлаҳ хоби рост ту бидидӣ, вин беҳ аз сад хоби мост. хоби ту бедорӣ аст эй бӯбатар, ки ба бедорӣ аён асташ асар. маснавии маънавӣ ганҷи гаронарзише дар хазинаи маънавии миллати тоҷик ва башарият.